ҳемоҳим чист? маҳсулоти мазкурро бо фармони ҳукумати Корея барои беҳтар сохтани саломатии ҷомеа тайёр кардаанд. олимони тиб тӯли 8 сол ин доруро кор карда баромадаанд ва дар тайёр шуданаш зиёда аз $5 миллион сарф кардаанд. маҳсулоти мазкур аз витамин ва минералҳо бой мебошад ва пурра гиёҳӣ аст. ҳемоҳим ҳамчун духтури доно организми шуморо ташхис мекунад ва ҷойҳои заифро дарёфт карда табобат мекунад. ин маҳсулот аллакай дар Амрико, Япония, Европа машҳур гаштааст ва дар бозори Корея серфурӯштарин маҳсулот ба ҳисоб меравад. ҳемоҳим дорои сертификатҳои зиёд мебошад, аз ҷумла сертификати ҳалол. ин маҳсулот барои табобати псориаз яъне хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда, рӯда ва ҷигар, шамолхӯрдагӣ, витилиго, мастопатия, миома, простатит, бесплодия яъне безурётӣ, варикоз, аллергия. инчунин ин маҳсулот ҳуҷайраҳои саратон ва ҳуҷайраҳои вирусдорро нест мекунад, организм ва хунро тоза мекунад. кӯдакони аз синни 6 боло метавонанд ҳемоҳимро истифода баранд. салом дӯстон, ман Евгений Романченко мебошам. бори дуюм аст ки ҳемоҳимро харидорӣ карда бо ҳамроҳии ҳамсарам истифода мебарем. ҳама гуна бемориҳоро аз организми мо хориҷ кардааст ва мо дар тӯли рӯз метавонем нақшаҳои худро амалӣ кунем, чунки иммунитети мо боло рафтааст. ба бемории варикоз ҳам занҳо, ҳам мардҳо гирифтор мешаванд. сабабҳояш ин заифи модарзодии бофтаи пайвасткунанда, тағйироти гармонӣ, мавқеи дарозмуддати маҷбурнишинӣ мебошад ва роҳи ҳаллаш дар ҳемоҳим мебошад. салом, номи ман Луиз мебошад. ман аз штати Флоридаи Амрико мебошам. фақат мехоҳам ба одамон расонам, ки модари ман беҳбудӣ ва пешрафтро бо ҳемоҳим ба даст овард. тақрибан 1 моҳ пеш вай гирифтори диабети қанд, мушкилоти дил ва бисёр дигар бемориҳо буд. мо қариб ӯро аз даст дода будем, аммо ман ба ин розӣ нашудам. бинобар ин ба ӯ дар рӯз 2-3 маротиба ҳемоҳим додам. пас аз гирифтани ҳемоҳим вай ҳолу худро хеле хуб ҳис мекунад ва бе пиёдагард роҳ меравад. ташаккур ба Хан Гил Парк, директори Атоми. барои фармоиш ба рақамҳои дар зери экран буда ба тамос шавед.